Мана ин бозори кайса бародаро. Хирманои бозори шаҳр. Ин хурмоича инҷа 8-60 савдо мешавад. Ин соат зарда 60 савдо шуд. Тоҷибои муқаддамона 60 сомонӣ савдо шуд бародаро. Ин абрикос 70 савдо шуд. Салом алейкум бародарҷонов, хушомадтон ба канали ма. Ин амонаи Аштақбозор Исфара. Нархи ними 70 савдо шуд. 70 сомонӣ савдо шуд. Мана ин тиёмлитаро, абрикоси тиёмлитаро савдо шуд 55 сомонӣ. 55 сомонӣ савдо шуд бародаро. Мана инаш хурмоича, сета хурмоича, сета хурмоича 55 савдо шуд. Ин абрикосҳои рӯшан бохушрӯш 65 савдо шуд бародаро. Ин зардолуҳо 12, 18, инаш 18 шуд, инаш 34 шуд кайса. Кайси зар 34 сомонӣ, навай зардака 36, 38 сомонӣ савдо шуд.